давоми хониши повести Одина Келин Фурорӣ. рӯзе шуд ки фалак ба кӯми арбоб гардид. биби Оиша ба даруни нокомиҳо, номуродиҳо ва маъюсиҳо яктарафа бемор хобида вафот намуд. ин хабарро аз ҳама пештар имоми деҳа мулло Хокиро ба арбобкамол расонид. ӯро муборакбодӣ кард ва гуфт: ин азои биби Оиша нест, тӯи ту аст. баъд аз гузарондани бегоҳии ҷумъааш гулбибиро ба ибод никоҳ хоҳем кард. туёнаи маро дурусттар хоҳӣ дод. домулло: шумо аз пастназариятон ҳаргиз намондед дия, гуфт арбоб. худо ба хурсандиҳо расонад, туёна писанд нест. саломатии якдигар ғанимат аст. ҳозир мардумро хабар кунед, мурдаро обу такфин карда гуронда, зудтар гулбибиро ба хона оваранд. арбоб пеш аз он ки ба ҷаноза ҳозир шавад, ба хона даромада ба занаш гуфт: биби Оиша мурдааст. баъд аз гуронидани ӯ келинро ба хона меорем. ту барои ибод ва келин ба қадри зарур пӯшок ҳозир кун. ба даруни ҳамин ҳафта нигоҳ хоҳем кард. о мардак, гуфт зан, шуморо чӣ шуд? оё тую келунфурорӣ ҳамин тавр мешавад? мардум чӣ мегӯянд? ман ҳеҷ вақт ятимаи бекасро ба худ келин намекунам. келини мо бояд ба худи мо муносиб бошад. туқуз фиристонем, тӯй фиристонем, бурду овард кунем, ҳама расму одати дунёро ба ҷо оварда, орзуҳоямонро шикаста келин фурорем. на ин ки аз мурдахона як духтарро аз мӯяш кашола карда оварда ба хона нишонем ва ба мардум гӯем ки ин келини мост. оё ман ба ҳамин ният ба шумо ба як болиш сар монда будам? оё ба ҳамин умед фарзанд калон кардем? занак, гуфт арбоб, бисёр пургӯӣ накун. арбобкамол ҳар чӣ кунад, арбобкамол аст. мардум маро айб нахоҳанд кард. ман модоме ки давлат дорам, ҳашамат низ дорам, иззатам ҳам барқарор хоҳад буд. ман ахмақ нестам ки мардум айб мекунанд гуфта буду шудамро харҷ карда келин фурорам ва ин духтари муфтро аз даст диҳам. ман ҳеҷ вақт ба ин кор розӣ намешавам ки аз мурдахона як духтари лублуҷро келин гирифта ба хонаам биёрам. ин чӣ гап? хуб, гуфти ту шавад. аввал келинро ба хонаи домулло мефиристонем. баъд аз гузаштани бегоҳии ҷумъаи мурда, ба расму одат тӯю тамошо карда меорем. ба сабаби аввал ба хонаи домулло фиристодани ин духтари ятим одамшаванда мешавад. гадо духтар ҳар куҷо ки бошад, гадо духтар аст. ба хонаи домулло бошад ҳам гадо духтар мемонад. келини арбобкамол шавад ҳам гадо духтар аст. ман нагуфтам ки гулбибӣ бойдухтар аст. ман ҳам медонам гадо духтар аст. лекин вай ба ҳисобҳои сухтаи ман ба дасти ман гӯё ки муфт медарояд. медонӣ ки Одина дар ҳаққи ман чӣ курнамакиҳову рӯйтаниҳо кард. ман имрӯз аз зиндаи Одина ва аз мурдаи биби Оиша интиқом мегирам. ибодро чӣ мекунем? ӯ ба мурдан розӣ мешавад, аммо ба ин кор розӣ намешавад. розӣ шудану розӣ нашудани ибод ба ин кор чӣ дахл дорад? розӣ шавад ҳам ҳамин, нашавад ҳам ҳамин. вай чӣ ҳақ дорад ки ба пеши ман барои чизе неву нестон кунад, гуфта арбобкамол баромада рафт. занаш: ҳой мардак, ба ман нигоҳ кунед, ба ман нигоҳ кунед, гуфта гирьякунон дар хона монд. як ҳавлии вайронаи бедевор, дар он ҷо як хонаи сақфаш фурӯ рафта ва як хонаи дигаре ки як девори качшудаашро ба тиргаке ба зур нигоҳ доштаанд ба назар менамояд. дар тарафи кӯчаи ин ҳавлӣ ба сари роҳи калон аҳли қишлоқ ғон шуда сари ду пой нишастаанд. ба даруни хона ба як гӯшае сари зонуҳои худро дар бағал гирифта пушт ба девор як духтараки 16-17 солае нишастааст.
از تحت اندام این دختر معلوم می شود که خیلی صاحب جمال بوده است. لیکن حاضر با شدت علم و اندوهی که به وی رسیده است، مانند گل خزان دیده خیلی پژمرده به نظر می نماید. این دختر ناله و فریاد نمی کند، لیکن از نگاه های حسرتناکی که گاه بر روی خانه و گاه به سقف آن می اندازد، تأثیر یک عالم ناله جانسوز و جانگداز رو به بیننده ظاهر می سازد. در رو بروی این دختر کمپیر 70 ساله نشسته است که خود به خود می گوید دنیا فانی است، این روز به سر هر کس آمده نیست. امروز بیبی عایشه مرده باشد، فردا ما هم نخواهیم ماند. دیر است یا زود همه باید از این دنیا برویم. به دختر نگاه کرده می گوید بچم، دل خود را قوی به این مصیبت خود را بای نده. اگر مادر کلانت مرده است، مرا به جای او قبول کن. من میدونم که تو در اندیشه تنهایی هستی، لیکن خاطرجمع باش که من تو را تنها نخواهم گذاشت. اگر خواهی اینجا می نشینی، من به تو مادری میکنم و اگر میخواهی به کلبه ویرانه من میروی. در آنجا با هم زندگانی میکنیم. میدونی که من غیر از اکا شریفت دیگر کسی نداشتم. آن هم به زندان گرفتار شده است. کی خلاص شدنش معلوم هم نیست. من هم مانند تو بکس و بیچاره و مصیبت زدم. هر دو یک جا باشیم به یکدیگر همدردی خواهیم کرد. معلوم است که این دختر گل بیبی و این کمپیر مادر شریف بود. مادر شریف به اینجا با یک اتفاق عجیبه رفت و آییناک شده بود. در خاطر هاست که او برای دیدن پسرش هر هفته گشت و گدایی کرده یک کاسه روغن زرد تیار می نمود. در اثنای گشت و گذار در زمان زنده بودن بیبی عایشه روزی به این خانه در اومده با بیبی عایشه شناس شده بود. همچنانه که مادر شریف بدبختی خود و گرفتاری شریف رو به بیبی عایشه حکایت کرده دلش رو خالی نموده بود. بیبی عایشه هم با او سرگذشت آدینه و فراقنامه خود را گفته اظهار همدردی کرده بود. آن دو کمپیر نوشناس با مناسبت همدردی مانند دوگانگان دیرین با همدیگر آشنایی بسیار نزدیک شده بودند. مادر شریف هرچند خانه اش از اینجا خیلی دور باشد هم اگر هفته کمش یک بار آمده با پیش بیبی عایشه نمی خوابید، خوابش نمی برد. وقتی که بیبی عایشه بیمار شد، مادر شریف تا وفات او از اینجا نجنبید. بعد از مردنش منهش را بست، با آب و تکفین و عزاداریش همراهی نمود. این بود که بعد از آزاد کردن تابوت بیبی عایشه به مزارستان در رو بروی گل بیبی نشسته به او تسلی میداد. یارمندی و همراهی خود را تکلیف میکرد. در آن خانه 2-3 نفر زن دیگر هم از همسایگان و اهل دهه جمع شده بودند. اینها در وقت برآوردن مرده بیبی عایشه مرده های خود را به یاد آورده قدر داد و فریاد کرده باشند هم پس از آن سرگرم چقچق و صحبت خود شده بودند. در وقتی که گل بیبی به دریای اندوه و حیرت فرو رفته و مادر شریف او را تسلی داده ایستاده بود، یکی از این زنان از بدوضعی شوهرش، دیگری از ناقابلی دامادش، سومی از سیاه‌بختی دخترش حکایت و شکایت میکردند. چیزی که در آن میانه به بیبی عایشه و گل بیبی دخلناک گذشت این بود که یکی از آن زنان گفت من گمان کرده بودم که مرده بیبی عایشه در راه خواهد ماند و حالان که جنازه این از بای زنان دیده زیادتر غون شدند. از بسیاری آدم تابوتش از دست به دست نمی رسید. دیگری این سخنان را تصدیق کرده گفت به سر کوچه نگرید، خرد و کلان همه جمع شده فاتحه خوانی کرده نشستند. در روز مرده زن عارف بای نیمه این مقدار غون نشده بود. سومی گفت
ин ҳама рӯи хотири арбобкамол аст. мурдани биби Оиша ба арбобкамол чӣ дахл дорад гуфта яке тааҷҷуб кард. ибби дугона, шумо аз дунё бехабар будаед. арбоб Гулбибиро ба писари худ номзад кард. дар ин 2-3 рӯз тӯю никоҳ мешавад. кай номзад шуда буд ки то ҳол ҳеҷ кас нашунидааст. ҳамин рӯз баъд аз мурдани биби Оиша. мурданро мону тутхӯрӣ кун гӯед да. хоҳ тутхӯрӣ кунед, хоҳ тӯйхӯрӣ шуданӣ шуд. дар ин вақт мардон хона ба хона рафтанд. аз миёнаи онҳо арбобкамол бо домулло имом ба дари хона омаданд ва домулло имом ба занон гуфт: раҳмати биби Оишаро гуронида омадем. шумо ҳам хона ба хона равед. духтарам Гулбибӣ, ту биё ба хонаи ман пеши модарат мехобӣ. занон чодарҳои худро ба сар гирифта рафтанд. дар хона Гулбибӣ бо модари Шариф монданд. домулло баъд аз андаке истоданд: зуд биё духтарам, шом ҳам наздик расид. ман туро ба хонаам бурда монда ба масҷид меравам, гуфт. Гулбибӣ: хобӣ ё бедор, бевақт шуд. туро зуд биё мегӯям, гуфт домулло. шаби якуми модаркалонашро нагузаронида ба куҷо меравед? гуфт модари Шариф. имшаб дар ин ҷо шаму чароғ мегиронад ва азодорӣ мекунад. як духтари хурдсол дар як хонае ки имрӯз мурда баромадааст чӣ гуна танҳо мехобад? шамъу чароғ бошад, худаш ҳам сӯхтан гирад. барои ин дар ин ҷо хобидани Гулбибӣ ҳоҷат нест. Гулбибӣ дар ин ҷо танҳо нест. агарчи биби Оиша мурдааст, ман ба ҷои ӯ Гулбибиро нигоҳбонӣ мекунам, гуфт модари Шариф. арбобкамол ки то ин вақт тамкин карда истода буд, дигар худдорӣ карда натавониста, якбора шӯрида ба гап ҳамроҳ шуд. ин биби Оишаи тоза дар куҷо буд? нав якеашро гуронда омадем, инаш боз аз кадом мазор омад? худи ту кистӣ? аз куҷо ба биби Оиша ноиб ва ба Гулбибӣ соҳиб шуда омадӣ? ҳозир даф шав, вагарна чангатро аз осмон меорам. ба домулло имом нигоҳ карда: шумо мешиносед ин кист? ман нашинохтам. домулло имом аз дари хона дарун нигоҳ карда кампирро дид ва ба арбоб гуфт: ин як зани сарсарӣ аст ки ҳар рӯз дар кӯчаҳо гадоӣ карда мегашт. дур нест ки барои бадроҳӣ додани Гулбибӣ омада бошад. ва ба хона нигоҳ карда гуфт: уй кампири ҳарҷоӣ, ҳозир аз ин ҷо баромада аз куҷое ки омадӣ ба ҳамон ҷо рав. ту ба Гулбибӣ ҳамдам нестӣ. аз рӯи шариат занони кӯчагарди сарсарӣ дар ҳукми марди аҷнабӣ буда ба занону духтарони бономус номаҳраманд. хез даф шав, хез мегӯям. домулло имом суханҳои охиронашро асои худро ба тарафи хона намоиш дода дар ҳолате мегуфт ки агар кампир зуд баромада намерафт, ба сари ӯ заданаш муқаррар буд. касали сохта. посе аз шаб гузаштааст. ҳама ҷо торик, чунон ки агар ба замин менигаред, таҳти пои худро дида наметавонед. ба осмон назар андозед, ғайр аз он ки ситорае гоҳ-гоҳ аз паси абри даргузар намоён мегардид, чизе ба чашматон наменамояд. дунё хомӯш, ғайр аз шаввош задани бороне ки гоҳ-гоҳе аз абри даргузар меборид, садое ба ин хомӯшӣ халал мерасонид. дар ин вақт арбобкамол аз кӯча омад. магар имшаб баъд аз адои намози хуфтан ба домулло имом чақчақаш барор гирифта буд ки хеле дер мондааст, вагарна ба одати ҳаршабааш бояд 2 соат аз ин пеш меомад. вақте ки арбоб ба ҳавлии дарун даромад, аввал ба пушти хонаи ибод рафт ва оҳиста аз таркиши дар ба даруни хона назар андохт. дид ки дар гӯшае бар болои чорпояи чӯбин чароғи сияҳи чӯянӣ афрӯхта истодааст.
магар равғани чароғ монда буд ё ин ки ба ин наздикӣ хокистари нуги пилтааш дуд карда буд ки бисёр ба зур зур милт милт карда месӯхт. чароғ ба андозае камрӯшноӣ буд ки даруни хона ба назар дуруст наменамуд. арбоб аз тархишҳои дар хаму рост шуда ба ҳар тарафи хона бо диққат нигарист. гулбибиро дар таги девор дид. дар вазъияте ки рӯзи мурдаи бибиоиша нишаста буд, нишастааст. танҳо ин вақт ба зер ва боло мондани он рӯз бо ҳайрат нигоҳ намекунад, балки ба оромии тамом сар ба зону ниҳода гӯё ки дар хоб бошад, чашмаш пӯшидааст. арбобкамол ҳарчанд ба ин тараф он тарафи хона назар андохт, ибодро надид. аз он ҷо даргузашта ба хонаи худ даромад. дар он ҷо занаш ба ҳаллоҷӣ кардани пахта машғул буд. арбоб гуфт: ҳамин рӯзи озод туро дар сари халлоҷӣ мебинам. ин қадар пахтаро чӣ мекунӣ? барои дуруст кардани камбудиҳои тӯи бемаҳалли шумо ман боз бисёр вақт меҳнат кунам. ҳар кас ба хонаи ман барои келинбинӣ меояд. ман аз изо мемурам. дар ин вақт замин накафад ки дароям. келини нав, домоди нав, аммо як курпачаи тозапахта нест. бар тор як ҷома ва як куртаи нав нест. ба девори хона ё барои ҷои хоб як сӯзанӣ нест. агар шумо ба гуфти ман медаромадед, ҳамаи ин гуна чизҳоро ҳамроҳи келин гирифта меовардед. акнун мани меҳнатрӯзӣ ҷон меканам ки як қадар чиҳо тайёр намоям. ту ҳаргиз, гуфт арбоб, аз ин пургӯият намондӣ. даҳонат ки боз шуд, монанди сурнайчӣ нафас нагузаронда гап мезанӣ. ту магар гумон мекунӣ ки ин келин ба ман муфт омадааст? не, ин тавр нест. мурдаи падари одинаро гуронидам. худашро 3 сол парвариш кардам. ба ҳокимон пора дода ӯро аз мардикорӣ халос кардам. дар бадали ин ҳама некиҳои ман вай як гӯсфанди маро нобуд кард. худаш аз хизматам гурехт. сабаби ба ҳаром баромадани як гӯсфанду як миқдор хароҷоти ман шуд. дар охир омада мурдаи бибиоишаро ҳам ман гуронидам. дар бадали ин ҳама хароҷоту ташвиши ин духтарро ба келинӣ гирифтам. ту ҳеҷ кадоми ин корҳоро мулоҳиза мекунӣ ва то ҷон дорӣ манаҳ мезанӣ. айб на ба келин аст ва на ба ибод, гуфт зан, балки айб ба худи шумо аст ки як гадодухтари девонаро келин гифта овардед. ибод пеш ҳам гуфта буд, ҳозир ҳам мегӯяд ки ман ин духтарро ба занӣ қабул нахоҳам кард. келин бошад аз рӯзе ки омадааст то имрӯз на ба ибод ва на ба касоне ки ба келинбинӣ меоянд лаб во карда як даҳан гап назадааст. ҳарчанд гап мепурсам ҷавоб намедиҳад ва ба тарафам нигоҳам намекунад. агар бисёр пурсуков карда танг кунам, ба ман теғ кашида як нигоҳ мекунаду боз чашмашро ба замин медӯзад. то ҳол хӯрданашро ва хобиданашро касе надидааст. ҳар вақт мебинам ки сари ду по нишастааст. дар ҳар кор ту айбро ба гардани ман мемонӣ, гуфт арбоб. айб дар ту аст ки писаратро насиҳат намекунӣ. айб дар туст ки келинро ба худу писари худ ром намекунӣ, балки то ҷон дорӣ ба вайронии миёни онҳо мекӯшӣ ва баъд аз он айбро ба ман ҳавола мекунӣ. дар ин вақт овози пои ибод баромад. ибод, гуфта арбоб вайро ҷиғ зад. лаббай. то ин вақти шаб дар куҷо будӣ, сакалту? ҳеҷ ҷо не, гуфта ибод ба пеши падараш даромад. чӣ тавр ҳеҷ ҷо не? ҳозир аз берун наомадӣ? ҳеҷ ҷо не, дар сари кӯча бо бачагон гап зада нишаста будам. одами нав хонадор шуда ин тавр мешавад? чаро дар хона намешинӣ? чаро дили бахшидатро ба даст намегирӣ? ту гумон мекунӣ ки агар сари набошиамро гирӣ, ман ба ту зани дигаре гирифта медиҳам?
лекин ин хаёли хомро аз сар бадар кун. агар ҳаминро ба худ зан кунӣ мекунӣ, агар накунӣ ҳардуятонро зиндаву зор ба мазор мефиристонам. арбобкамол дар вақти ин гуфтугузор ҳолате пайдо карда буд ки агар аз даҳони Ибод ягон гапи нисбат ба ношоистаранг мебаромад, зада сарашро мекафонд. Ибод ҳам ин ҳолро дониста роҳи ҳилаашро пеш гирифт ва гуфт: агар ман хоҳам, ӯ нахоҳад, айби ман чист? ман медонам аз аввал ту намехоҳӣ. акнун ки шуданӣ шуд, айбро ба гардани вай мепартоӣ. агар ту рағбат дошта бошӣ, аз дасти як зани муштипар чӣ меояд? дуруст аст, аввал намехостам, аммо ризоии шуморо аз ҳар хоҳиш пеш дониста охир қабул кардам. лекин ҳар бор ки ба пешаш наздик мешавам, мегурезад. агар даст дароз карда нигоҳ дорам, ҳаракатҳои ношоиста мекунад, гуфта Ибод гирья карда сар дод. арбоб гуфт: рав ба хонаат, як ҳафтаи дигар ба ту муҳлат. агар ром карда натавонистӣ, чӣ хубу чӣ нағз, вагарна чӣ кор карданамро худам медонам. Ибод рафта ба хонаи худ даромад, лекин ӯ яқин медонист ки падараш аз паси дар омада хоҳад поид. бинобар ин хилофи одати ҳаршабааш чароғро накушт ва танҳо ҳамин шаб ки шаби 40-уми никоҳ аст, ба пеши Гулбибӣ рафта хост дасташро бигирад. Гулбибӣ ки сар ба зонуи худ монда нишаста буд, якбора рост бархоста пушт ба девор такя карда истод. Ибод наздиктар шуда хост даст ба гарданаш андозад. Гулбибӣ ду дасти худро ба сафҳаи синаи ӯ ниҳода чунон бо қувват тела дод ки Ибод барои хона пӯшнокӣ афтод. эҳтимол зури Гулбибӣ нотавон ба тела дода афтондани монанди Ибод як ҷавони тавонон намерасид, лекин барои нишон додани ба падар сохтакории худи Ибод ба ин кор ёрӣ дод. арбобкамол ки дар воқеъ аз тархиши дар поида истода буд, тела додани Гулбибӣ ва афтодани Ибодро дида худдорӣ карда натавониста, ба даруни хона даромад ва ба Гулбибӣ гуфт: ӯй духтари беҳаё, ин чӣ муомилаи бешармона буд ки ба шавҳарат кардӣ? Гулбибӣ ки 40 рӯз боз дар ин хона касе овози ӯро нашунидааст, мисли шер дар ғӯриш даромаду гуфт: беҳаё ту, золим ту, беномус ту. инак беҳаёиро аз ман бин, гуфт арбоб ба тарафи Гулбибӣ давид ва барои ба зери по афтонидан аз бозувонаш гирифт. Гулбибӣ ҳам аз риши калони сафеди арбоб ки монанди як банди беда сари синаашро пур карда истода буд, бо ду даст печонида гирифта буд. вақте ки арбоб аз бозии Гулбибӣ гирифта ба замин гардонида зад, аз вазни афтодани Гулбибӣ як банчариши арбоб канда шуда ба дасти вай монд. арбоб ки дар асл ба шӯриш омада буд, ба сабаби кандани риши зиёдтар хашмгин шуда, Гулбибии ба замин афтодаро то метавонист лагаткорӣ кардан гирифт. дар ин вақт зани арбоб ғалғаларо шунида ба ин хона давида омада дид ки шавҳараш Гулбибиро мезанад ва ба писараш ки монанди сурат ба девори хона такя карда истода буд гуфт: ту чӣ гуна кас ҳастӣ? аз дасти ин золим занатро халос кун. арбоб аз забони зани худ номи золимро шунида, Гулбибиро ба ҳоли худ гузошт ва дар тоз омада занашро бардошта ба замин зад. инро як миқдор мушту лагаткорӣ кард. пас аз он занашро гузошта ба тарафи писараш давид ва ба ҳаман ноқобилии ту сабаб аст гуфта мехост ӯро низ занад, лекин Ибод фурсат надода аз дар баромада гурехт ва арбоб ҳам ӯро пеш карда баромад, лекин пояш ба лой лағжида афтод ва бозгашта ба хонаи худ даромада, мисли саги сӯзанхӯрда аз алами риш оҳ воҳ гӯён нолида, оқибат хобаш бурд. аммо Гулбибии бечора, агарчи аз ҳавли ҷон бо арбоб дастбагиребон шуда буд, баъд аз он ки ба замин афтода аз дасти арбоби нобакор он ҳама зарбу лад дид,
дигар касе намедонад ки аз ҷой бархоста бошад ё на. баъд аз ин воқеа хеле вақт арбобро касе дар кӯча надид. аз шарми риши кандашуда худро бемор сохта берун намебаромад. баъд аз чанд рӯз агарчи ришаш ҳанӯз тамом нарасида бошад ҳам, барои обу такфин, расми ҷаноза ва таъзияи келинаш Гулбибӣ маҷбур шуд ки ба берун барояд. ҳар кас ки ба фотиҳахонӣ меомад бо арбоб вохӯрӣ карда ба муносибати сиҳат ёфтанаш муборакбодӣ мекард. арбоб ҳам дар ҷавоб худо ба ман умри дубора дод, вагарна бемориам бисёр сахт буд, мӯйҳои баданам тамоман рехта аз сари нав баромаданд. бубинед асараш ҳанӯз дар ришам боқист. гӯён шукрона мекард.